Кадом одаме ки билет мегиранд, онҷа дар Ҳайвон ТЖ рафтеста, закрепить кардагай, бародарои азиз, закрепить кардагай, бидроем билет бигирем. 79 39 Ҳайвон ТЖ. Салом алейкум, родной, барори кор шумода хурсандӣ шидам. Яке саломат бошӣ, бародарҷон. Ключ бите Ҳайвон ТЖ. Ин овози бародарҷон ключ ме Бародарои азиз, ин ҳаминҷа Ёвон ТЖ картаи маро рӯӣ кардиста, ин ҳамон картаи май. Ёвон ТЖ да рафтеста 79 39 901 907 79 39 билет 1000 рублай. Дер намонед, бародарое ки Ёвон ТЖ тамошо доред дар ин телефон, Идрис ТВ 01 бидроен, Идрис ТВ 01 бидроен. Бародарои азиз, бозиро сар мекунем, бозиро сар мекунем. Кадом одаме ки билет мегира, билет 400 рублай, 10 минут ждать мекунем, засекать мекунем то 10 минута. Фарқ надорад чанд одам иштирок мекунад, бозиро сар мекунем. Ба 400 рубл метавонед ки соҳиби як дона билети панҷ мошина шед, панҷ мошин, як гала приз. 400 рубл он картаи май Ёвон ТЖ рафтеста, картаи май бидроен иштирок кунем. Шид ба пеш гап нест, акай Баҳром, обод бошӣ. Бародарои азиз, билет 400 рубла, ин ҳаминҷа дар картаста. Кадом одаме ки иштирок мекунад, бидроя иштирок кунад, билет 400 рубла. Ози бозиро сар метем, ози бозиро сар метем, бидроед иштирок кунед. Ба 400 рубл метавонед ки соҳиби як дона билети панҷ мошина шем. Ба 400 рубл ай 10 одам чор одам мебура, ай 10 одам чор одам мебура. Ёвон ТЖ метавонед дар он ҳамунҷа да закрепить кардагиай. Ёвон ТЖ закрепить кардагиай картаи ма дар Идрис ТВ картам рафтеста. Кадом одаме ки иштирок мекунад, бидроя, билет 400 рублай, 400 рублай, бидроен иштирок кунед. Ози ҳаминҷа да бозиро сар метем. Ай 10 одам чор одам бурд мекунад, ай 15 одам шашта бурд мекунад. Чанд одам мешавад, сараш метем, бародаро, ждать намекунем. Лайкҳоро мезанем, бародарҷонои азиз. Кадом одаме ки билет мегирад, 400 рубл билет мегирад, ҳаминҷа агар сообщение биёяд, номи билетшон ҳамон ба кадом фамилия ки ному фамилия тури кардаги, тури кардаги, кадом ному фамилия қатъи пул меяд, ҳамон ному фамилияро ҳаминҷа да менависем, бародарои азиз. Чикор кунем, буҷум бозиро сар кунем. Бародарои азиз, як бори дига мегӯм, ина бо ба хотири шумо 400 рубл да билет чӣ мегиред? 400 рубл да одам шаш одам соҳиби билет мешавад. 400 рубл қатъи метавонӣ ки мақсад ти иштирок кунӣ, ҳаминҷа дора дар бозӣ 400 рубла. Ай 10 одам, бародарои азиз, ай 10 одам чор одам мебура, ай 15 одам шаш одам мебура. Бародарои азиз, 400 рубл қатъи кадомед метавонед иштирок кунед, соҳиби билети 1000 рубла шед. Ина, бародарои азиз, кадоме метавонад иштирок кунад, бародаро, камтараки дига сабр мекунем, 10 минут пас сарш мекунем. Бародарҷоно, Кадом одаме ки иштирок мекунад, бо мегум одамое ки кадоме ки нафаҳмидестанд. Салом. Салом, лайка биги, обод бошӣ бародар. Карта ба номи ки? Файзалиддин. Карта ба номи Муҳаммад, обод бошӣ. Шерина. Карта ба номи Досталифия, бародарои азиз, карта ба номи Досталифия. Ина картаро як бори дига роҳӣ мекунам. Ай 10 одам метавонед 4 одам соҳиби билет шавед, 400 рубл қатӣ, бародарои азиз. Як одам билет гирифтагӣ ҳозир. Уже 2 минут чид, як одам билет гирифта. Номаш чӣ буд? Идибек. Идибек 400 рубл. Карта ба номи кия? Карта ба номи кия? Ай Тоҷикистон чӣ хе гирем? Ай Тоҷикистон, бародарои азиз, ай Тоҷикистон ростӣ дери бад меяй. Ай Тоҷикистон ози, ай Тоҷикистон шам ишам чорашам мебинем. Кадом одаме ки ай чӣ даромадагӣ, ай Ёвонтиҷӣ, ай Ёвонтиҷӣ даромадагӣ, ам бозӣ дар ки мехоҳад ки иштирок кунад, бародарои азиз, 400 рубл қатӣ 4 одам соҳиби билет мешавад. 400 рубл. Нав 1-2 минут чид, як одам иштирок карда, Идибек ном дора. Дар картаи мо пула мепартоед, номи билетон. Дар картаи мо пула мепартоед, номи билетон ба кадом ному фамилияе ки пул омадагӣ, ба ҳамун ному фамилия ҳамин ҷода мо менависем. Идибекҷон, чектан дар ҳамун WhatsApp рӯӣ ки, бародари азиз, бо беҳтарин мешавад. Интернет мега часпидеста. Интернет созе, бародар, рустӣ намедонам, инамиҷа дар худ ман нишон додеста, интернету соз рафтеста, намедонам. Салом алейкум. Алейкум салом, акай Муҳаммад, обод бошӣ, бародари азиз. Номерои карта кани? Номерои карта, бародари азиз, 79 39. Бародаро, бозӣ срочно, бозӣ срочно сар додагем, ба 400 рубл метавонед соҳиби билет шавед. Кадом одаме ки иштирок мекунад, марҳамат иштирок кунад. Бародарҷоно, дар WhatsApp занг назанед, кадомед ки пул партофтед нашуд билет. Дидестем, ози менависам, роҳитон мекунам. Сабр кунед. Бародарое ки нав даромадед, мехоҳед иштирок кунед, 10 одам инамиҷа ози як одам шид, 2 минута як одам шидагиай. 400 рубл дар картаи мо мепартоед, дар инами Ёвон тиҷи қати рафтестай ку, Ёвон тиҷи қати рафтестай. 79 39 Ёвон тиҷи қати рафтестай, 400 рублай. Ай 10 одам 4 одам мебурад, 15 одам 6 одам. Одамое ки дар канали Ёвон тиҷи иштирок доред, бародарои азиз, чизе ки ман ҳаминҷа да гуфтестам, шумоам бифаҳмед, бародарҷонои азиз. Метавонед хай Идрис ТВ 01 бидоред, канали хидмай айвайшам бидоред, иштирок кунед. Дариш 15 одамай, дариш 14 одамай, даромада баромадестем. Метавонед Идрис ТВ 01 бидоред, бисёр бо давоҷа гавистем. Салом брат, чанд мошин дорӣ? Бародарҷонои азиз, 5 мошин дорем, 5 мошини грандиоз, не як гала призай. Бозимон ба наздикии хито медонед, бародарои азиз, метавонед ба 400 рубл риск кунед, соҳиби як дона билет шен. Дару бозимон, бозие ки ма билет менависем, рӯй мекунем, 5 дона мошинай. 5 дона мошинай, бародарҷонои азиз, бидоред иштирок кунед. Нав як одам иштирок кардагиай, Идрис. Чӣ ном дошт? Идрис ном дошт, чӣ ном дошт? Идибек. Идибек иштирок кардагиай. Пула партоe, номтонро срочно менависем, номтон ҳамун ба кадом картае омадагиай, ҳамун картаро чӣ мекунем? Салом, гузарондум 400 рубл. 49 26 охирон 0. Гап нестай, бародар, камтарак сабр кин, овози срочно бозира сар метем, бозира сар метем. Беташвиш. Салом, брат, чанд мошин? Файзило куҷода? Файзило бародарҷонои азиз, канал дар дасти мо. Карта ба номи ки? Карта бародарои азиз, кадоме ки бозӣ кардания 400 рубл қати соҳиби приз мешавад. 10 дона приз сар метем, ай 10 дона чӣ сар метем? Ай 10 дона 400 рубла. Мақсад шумо 4 одамо соҳиби як билетӣ мешед. Ина бо хушрӯ мефаҳмонам тона бародарҷонои азиз. 400 рубл мепартоӣ, 400 рубл мепартоӣ, 10 одам иштирок мекунанд. Ай 10 одам 4 одам соҳиби билет мешавад. Ай 15 одам 6 одам соҳиби билет мешавад. Бидроен иштирок кунед. Дар картаи ман ина картама партофтам, дар Идрис ТВ 01 партофтестам. Идрис ТВ 01 партофтестам. Бародарои азиз, 79 39 кадомет ки пул мепартояд, иҷа мода меояд ба кадом ному фамилия меояд, ҳамон номо менависем. Омад, пул омад? Ина бародарои азиз, Алишеран 400 рубл омад, 32 35. Алишеран 400 рубл омад. Алишер. Алишер чӣ? Иноятулло. Ин мешава? Алишер И 400 рубл омад. Бародари азиз, кадом одаме ки иштирок мекунад, 8 одами дигар. 8 одами дигар бародаро. Кадом одаме ки пула мепартояд дар WhatsApp-ам обязательно чекша партояд. Ина бародарои азиз, Алишер И. Ина ҳар ду каналда Алишер И. Чектон бародарои азиз, билетон дар мобайни 1 минут мерава. Билетон. Лаба яка. Ало. Лаба яка. Ало. 2000 партофтаги мака Ёвон ТВ. Акаҷони ман дидестам, ҳозир мепартоем та прямой эфир даем, бахшиш. Гап нест. 2005 тада партофтум, кадилиса кадагим. Хоб, хоб акаҷони ман. Гап нест, хоб. Панҷ билет 400 рубл харидем. 5 дона билет. Не, 5 одам да поделиться кадагим. Бозӣ каяй? Бозӣ акаҷони ман, бозӣ ба наздикӣ ҳамҷа қарор додагӣ. Ман мехоҳам иштирок кунам, лекин дар Ёвон да тофтани имконият нест. Бародарои азиз, ҳозир ман ҳамиҷа да чӣ ман мепартом? Картаи Тоҷикистон ман мепартом. Бисёр одамо мехоҳанд ки иштирок кунанд. Картаи Тоҷикистон ман мепартом. Картаи Тоҷикистон ман ина мепартом, бидроен. Метавонам ки айван срочно бигирам, чӣ кунам? Бибинам. 50 58 20 73 27 03. Як минут бародарои азиз. 50 58 27 03 27 03 69 66 69 66 27 12 27 12. Ина бародарои азиз, ҳам картаи Тоҷикистонро партофтем Душанбе Сити, ҳам ба Ёвон ТЖ партофтесем Идрис ТВ да, Идрис ТВ да бародарои азиз, Идрис ТВ да нав ду одам шид. Ина кадоме ки иштирок мекунад, маҳрамат иштирок кунад. Катам WhatsApp бипурс, вай гуфт 5 дона билет ҳам 400 рубл. Салом. Акаҷон, 5 дона билети 400 рубла чӣ кунам? Бале, бале. Ҳозир ҳамҷа иштирок мекунӣ, а? Иштирок мекунам, ака, ман мухлиси тим, подписаться дорам. Гап нест, гап нест. Ҳаминҷа медоня? Мезанам гуфти урусо. Қонуни бозӣ чӣ хеле мақсад, ай 10 дона билет 4 одам номаш меброяд. Гап нест, ин тақдири насиба мебинем. Гап нест, гап нест. Номи билета чӣ монем, ака? Чӣ мондагам? Не, не, як минут, ба ҳамун ному фамилияи чӣ меояд, акаҷон? Мақсад картатон чизе ҳаста, ҳамуда меравад. Қосим ки? Қосим Қосим Д. Панҷ дона. Чанд дона дига мо? Ҳафт дона шуда, се дона. Бародарои азиз, се донаи дига мо, се донаи дига мо. Кадоме ки иштирок мекунад, маҳрамат иштирок кунад, ба 400 рубл метавонед ки шумо соҳиби як дона билет шед. Як одам 2000 партофта, мегӯяд ки ман мухлиси шумоӣ, метавонам ки иштирок кунам. Ай панҷта тайёр мекунем ина, бародаро. Лабай. Як минут, бародарои азиз, кам тарак навистестем, ҳозир ҷавоб метиҳем. Қосим Д, ба номи Қосим Д. Бародарҷони азиз, дар номеро занг назанед, дар номеро занг назанед. Кадоме ки иштирок кардаина, пул партоя, пул партоя, тамошо куна фақат. Бародарои азиз, пул партоя, фақат тамошо куна. Чӣ часписта? Вайфи бикшини, бача. Салом омадед, бародарои азиз. Айса понишед. Бародарҷону, камтарак камтарак, бародаро, агар эфир часпидеста, эфир партофтеста, мақсад ки агар эфир партоф, ёнтиҷиам сар додагем, Идрис ТВам. Бузроин, иштирок кунед. Қосим Д. Бародарои азиз, эфир партофтеста, эфир партофтеста, камтарак партофтеста, ба хотири че ростӣ намедонем. Ай ду канал сар додагем, Ёвон ТЖ, Идрис ТВ. Бидрои кадоме ки иштирок мекунам, бидрои иштирок кунам. Як таи дигар Қосима. Панҷ 5 билет гирифта, ман иштирок мекунам. Обод бошед, бародари азиз. Қосим Д. Қосим 2000 партов. Ман иштирок мекунам. Бародар азиз, акай Қосим, кадоме ки бошен, чектона илтимос дар WhatsApp партоед, илтимос. Се одами дига мондай, бародарои азиз, метавонед бидуред иштирок кунед, се одами дига мондай. Салом. Кадоме ки часпидеса. Фаҳмидам, акаҷоно, бахшиш камтарак рост бахшиш мепурсем, бародарои азиз. Илтимос, кадом одаме ки билетгира WhatsApp да чекша партоя, билетоша роӣ мекунем. Кадом одаме ки дар ҳамин бозӣ, ҳозир бозӣ мо иштирок кардани. Лабака. Дар кадом номеро, акаҷон? Ҳама пул партофтест, акаҷон. Амура камтар нотуғрӣ задаги, як бор хушрӯ бизанед, бахшиш. Нав пул омад. Номтон чи ай? Номи картатон? Муслиҳиддин. Муслиҳиддин. Акаҷон, пул партофтестан, як бор амура дуруст бизан, бахшиш да, пул партофтестан, навистестен, вақти гапзанӣ нестай. Дин. Муслиҳиддин. Пулаш омад. Бародарои азиз, кадом одаме ки билет гирад, чекша, фақат чекша партоя дар WhatsApp билетоша роӣ мекунем. Кадом одаме ки бозӣ мода иштирок кардане, билет 400 рубл, ай 10 одам 4 одам бурд мекунад, ба 400 рубл метавонӣ соҳиби як билет шавӣ. Ду одами дига мо. Бародарои азиз, Муслиҳиддин 400 рубл дига омад. Чӣ ном дорад? Ина, бародари азиз, ина 2 4 6 8 Абдусамад омад. Абдусамад омад. Абдусамад. Билетотона партоед, бародарҷони азиз, билетотона фақат дар WhatsApp партоед. Як одами дига монда, як одами дига медроя бозида, бозира сар метем. Ина Абдусамад. Ина, бародарои азиз, То як одами дигар даромаданам, бародарои азиз, як камтараки дигар мефаҳмонам, кадом одаме ки нафаҳмидай. Бародарҷони азиз, кадом одаме ки билет мегира, билет 1000 рублай, билет 1000 рублай, ба қарибӣ бозӣ монай 400 рубла. Чӣ хеле кунем, акаҷон? Бародарои азиз, 400 рубла ҳозир ҳамаша мефаҳмонам иҷода. Кадом одаме ки билет мегира, билет 1000 рублай, чекша партоед, билетотонро менависем, рӯӣ мекунем, бе ташвиш номои билетотонро бинависем, рӯӣ кунем. Кадом одаме ки дар 400 рубла ҳозир иштирок мекунад, ҳозир пула мепартоӣ, номи билетат ҳамиҷода омад, номи билетат ҳамиҷода, бародарҷонои азиз, ба номи кадом картаи омадагиай, ҳамон қатъи иштирок мекунӣ. Ба вақте ки буридӣ, номи билетата худат мемонӣ ҳамонҷода. Илтимос одамое ки чӣ ном дора? Илтимос одамое ки 400 рубли партофтасе, чекотона обязательно WhatsApp дар рӯӣ кунед. Парвиз? Парвиз чӣ? Парвиз Деку Давлат Хоҷаевич. Парвизи Д. 10 минута шид. 10 минута шид, бародарои азиз. Ин бозиша сар метем, ин бозиша сар метем. Кадом одаме ки пул мепартояд, партофтан бигира, ҳозир срочно дуюм бозида менависемаш. Дар дуюм бозӣ менависемаш. Парвиз Д, правильно? Парвиз Д. Ҳамихе. Кадом одаме ки 400 рубли мепартояд, партоя, ҳозир бо бозӣ сар метем. Бозӣ сар додан мегирем, бародарои азиз. Кадоме ки иштирок мекунад, маҳраманд иштирок кунад. Ина бародаро. Дута, чорта, шашта, ҳашта, даҳта. Бародарои азиз, ай 400 рубла ҳаминҷода 10 одам, 10 одам билет гирифтагиай. Мақсад 4 одамаш соҳиби билет мешавад. 4 одамаш соҳиби билет мешавад. Билет дар мобайни 1 минут меравад, иншоллоҳ. Ина бародаро, даст нуқате як бор дигар товуш метон. Ҳамин 10 дона билета. Ина хито мехонем, бародарон, ман намехонам. Қосим, Қосим Д. Қосим Д. Бародарҷони азиз, Қосим Д, ҳозир ман баъди ҳамиҷа кадом одаме ки мақсад номи билетша монданиай, дар WhatsApp срочно менависа ки номи билетҳои мара чӣ мон, срочно билетотонро менависа, рӯй мекунам, мобайни 1 минута билетотонро равон мекунам. Кадом одаме ки 400 рубла да бозӣ кардане, пул партоя картада. Картада пул партоя, номҷада картаи моро партофтестанд. Картара партофтан гамиҷа. Ина бародарои азиз, як одам 2000 да билет гирифтагиай, риск кардагиай. Ина хитон бихонем, ман намехонам. Иш кӣ бошад? Ки боша? Алишер И. Алишер И бародари азиз соҳиби як дона билет шидӣ. Дар WhatsApp бинавис ки номи билета чӣ мемонӣ. Ина бародарои азиз, кадом одаме ки билетгир, билет ҳамин бозида бозӣ кардане 400 рубл, ин ҳамиҷада 79,39 партофтестай ай тарафи Ёвон ТЖ рафтестай. Бародарои азиз, метонед срочно бигиред иштирок. Ина бародарои азиз, хитом бихонед. Қосим Д. Қосим Д. Кадом одаме ки метавонад ин бозида иштирок кунад, билет 400 рубла метавонад иштирок кунад. Номи ки ки биромад? Қосим қатики? Як донаи дига монда билет? Се одама? Як донаи дига монда. Бародарои азиз, як донаи дига монда. Се одам номтон биромадага, номи билетотонро бинависед дар WhatsApp чӣ монам. Ина як дона дига тобуш метавонад. Қосим Д. Бародарои азиз, ҳамиҷада ҳами я бародар Қосим ном дорам, карташ Қосим ном дорад, 2000 да билет гирифт. 2000 да билет гирифт, се билетиш дад. Се билетиш дад. Бародарҷони азиз, ҳами одам мақсад риск кард, нав занг зад ки мо ҳами мухлиси чи шумоем. Занг бизанам ки буд бай? Кадом буд? Билетҳои ёро срочно бинавис рӯи ки вай дар занг задан чи андистай. Мақсад ки бародари азиз, кадоме ки набурид малол намешем. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки вай бародарам 2000 дар риск кард, се билетиш зад. 2000 дар риск кард, се билетиш зад. Ина номотон биёра вайра. Номотон ҳама шаста бародаро набромад, худаш набромад. Ина ки буд? Идибек. Усудамо. Ини бародар ки буд? Ози мехонемаш. Қосим. Иш набромад, биқаб. Ини бародар ки буд? Парвиз. Иша набромад. Ини бародари азиз ки буд? Қосим. 5 дона билети 400 рубла гирифтага, се донаш биромад. Иш ки буд? Ки будӣ? Дусамад. Муслиҳиддин. Алишер И WhatsApp да будро бинавис номи билета чӣ монам? Срочно рӯй кунам. Навис рӯй кардӣ? Бародарои азиз, кадоме ки иштирок мекунад, бидроя Идрис ТВ, одамои ЮНТЖ бидроен дар Идрис ТВ иштирок кунед. Кадом одаме ки билетгирай, кадом одаме ки билетгирай, билет 400 рубл метавонед ки ба 400 рубл соҳиби як дона билет шед. Навя бародари азизи мо 2000 да билет гирифт, риск кард. Риск кард 2000 да билет гирифт, соҳиби як дона билети диган шидак. Ба ҳамин хотир бародарҷонои азиз бидроем иштирок кунед. Билет 400 рублай, 400 рубл. Кадом одаме ки иштирок мекунад, бидроя иштирок кунад. Ман унҷа дар ватсапи ман Сбербанки май чи Тоҷикистон ман рафтаистай. Амура тема? Амура тема? Бародарои азиз, на як бозӣ мо гузаштак, дуюм бозӣ мо сар метем. Кадом одаме ки билет мегирад, билет 400 рублай бидроя иштирок кунад. Билет 400 рублай бидроя иштирок кунад. 400 рублай. Уна онҷа дар карта Сбербанки ман рафтестай, бидроед иштирок кунед, бародарҷонои азиз. Пул омад? Дастгирӣ кунем бародар. Обод бошӣ, ака Идрис. Худо нигаҳбонут боша. Камтарак бозӣ гузарондистем, ака Идрис. Як бозимон нав гузаштак, дуюм бозимон ажда дорем. Лабай. Алейкум салом. Чӣ хеле, акаҷон? Оз мо ду билет харидем 800 рубл да. Идибек як навистем, уш набромад, ози бозитон гузашти дар рақамак дар бозия гузашт буд. Идибек якум одаме фирифт. Идибек 800 рубл партофтагем. Як бор 400 партофтам, бо як бор дига бо 400 дига ҳар чекош дар WhatsApp мекардем. Бидро биё шу. Агар шид хоби бозиш да менависем дози. Гап нест. Майлаш хоб. Иш да набромада? Бародарои азиз, кадом одаме ки иштирок мекунад, кадом одаме ки иштирок мекунад, бидроя иштирок кунад. Чӣ ном дошти? Не, дигар мерасем. Идибек чӣ? Идибек чӣ? А. Идибек А. Бародарои азиз, Идибек А. Идибек А дар бозии 400 рубла иштирок дорад. Кадом одаме ки мехоҳад иштирок кунад, ҳамин ҷа дар карта ватсапи мо партофтестем, инами 7939 бидроед, метавонед иштирок кунед. Бидроед иштирок кунед, ба 400 рубл метавонед ки соҳиби билет шавем, ба 400 рубл соҳиби билет шавем. 7939 қати рафтестай, ҳам ватсап мона, ҳам чимон. Ина бародарои азиз, Идибек буд? Бидроен иштирок кунед, бародарои азиз, бидроен иштирок кунед. Билет 400 рубл. Як одам шид, 9 одами дига ози медрояд. Якум бозимон гузашт, дуюм бозимон ози сар мешавад. Дуюм бозимон сар мешавад. Бидроен иштирок кунед. Билет 400 рубл. Ба 400 рубл метавонед ки соҳиби билетҳои 1000 рубла шем. 5 мошини грандиоз мондагия, 5 мошини грандиоз мондагия. Кадом одаме ки айонтиҷи навистеси, чӣ бидро, бародарҷони азиз? Идрис ТВ 01 бидро. Серёгина. Салом алейкум, салом. Фарҳод, хуш омадӣ, бародари азиз. Кадом одаме ки 400 рубл қати билет гирифтааст, обязательно чекша дар WhatsApp рӯӣ кунад. Билет нависти оида? Я одам дига кам ро парт қати номрош. Я одами дига. Подарка барои падарам. Подарка барои падарам. Подарка барои падарам. Як одами дига 400 рубл партов так банависен гуфтестай. Ӯ кие? Бародарҷони азиз, 400 рубл бисёр одамо дар WhatsApp навистестанд, ки чӣ бозия 400 рубл рафтеста. И бозие ки 400 рубл қати билет мегирӣ, ҳаминҷа срочно 10 одам иштирок мекунад, 10 одам 4 одам соҳиби билет мешавад, билет 1000 рубла ба наздикӣ бозӣ шай. Метавонед ки соҳиби ҳамун билет соҳиби шоҳҷоиза шавед. 5 мошини грандиоз мондагия. Бидроин иштирок кунед, бародари азиз. Закрепить кунед телефонро. Насиб иншолло ака Идрис ина закрепить мекунед. Аму чира ака Идрис, аму эфири моро чӣ ки зад мушоҳида канал обод бошед. Ака Идрис, раҳмат барои дастгирӣ. Акаҷону, кадом одаме ки иштирок мекунад, бо такрор мекунам, билет 400 рубл, 400 рубл 10 одам иштирок мекунад. Нав як бозимон гузашт, ина дуюм бозимона, дуюм бозимона уже як одам шид, 9 одами дига мешаванд. Ай 10 одам 4 одам бурд мекунад. Ай 10 одам 4 одам соҳиби билет мешавад. Кадом одаме ки иштирок мекунад, маҳрамат иштирок кунад. Билет 400 рубл, 400 рубл. Бародарои азиз, кадом одаме ки чек рӯй мекунад, кадом одаме ки чек рӯй мекунад, обязательно, обязательно дар WhatsApp рӯй кунад. Номи билетон медонед чӣ мешавад, бародарои азиз? Кадом одаме ки пул мепартояд, номи билетон ҳамун ба кадом ному фамилия омадагӣ ҳамун мешавад. Чӣ приз ҳастай? Иҷода, бародарои азиз, ягон приз нест. Иҷода фақат бозӣ мешавад. Ай 10 одам 400 рубл мепартояд, ай 10 одам 4 одам бурд мекунад. А призомон 5 мошина, я Астраҷа, я Кемрия, я та дута Мерседес объёма, я та BMW спортивная, я гала призи дигар. Картаи 7939 ҳароӣ кардестам, бародарои азиз, бидроем билет бигирем. Билет 400 рубл. Боши саломат, родной, обод бошӣ. Бародаро, кадом одаме ки иштирок мекунад, бидроя иштирок кунад. Ба ёвон тиҷӣ рафтеста картаи мо 7939. Салом алейкум, чӣ гапа иҷода? Бародари азиз, иҷода билет 400 рубла, 10 одам 4 одам соҳиби билети 1000 рубла мешавад. Кадом одаме ки 400 рубл қати билет мегирад, бидроя 7939 ба ёвон тиҷӣ рафтестай, бидроя билет бигирад. Номи билеташ ба кадом ному фамилияе ки пул меояд, ҳамон ному фамилия қати ҳамиҷода менависемаш. Уже як одам ши, як бозимона гузарондем, уже бо як одам ши, 9 одами дига мешавад, срочно медроем. Кадом одаме ки билет мегирад, билет 400 рублай, ҳозир иштирок кунад, ҳозир иштирок кунад, соҳиби Як дона билети 5 мошина мешавад. Худо медонад ки чӣ хели мошина мондагием, бародарои азиз. Бидурен иштирок кунед. Билето 1000 рубл чӣ ҳастай? Билето 1000 рубл бародарҷони азиз 5 мошина, 5 мошини грандиозне, 80 та чи як гала призи дига 80 дона, 10 холодильник, 10 кондиционер, 10 та стиральный машини, доставкаш қатия любой ноҳия доставкаш қатия. Ҳамин Тоҷикистон любой ноҳия доставкаш қатия. Ай бозӣ 400 рубла кадоме ки иштирок карданиай бидра иштирок кунад, билет 1000 рубл ба канали Ёвон ТЖ рафтестай, ссылкаш рафтестай. Чекша обязательно бародарои азиз дар WhatsApp рӯй кунед, обязательно. Гап нест, ман уже 3 билет дорум. Ай ту брат. Гап нест, ай бародарҷони азиз, кадоме билет гирифтания бозимон ба наздика билет 1000 рубла чекша рӯй кунед WhatsApp-да. Иншолло менависам, ҳозир рӯйтон мекунам, бе ташвиш. Общий чанд? Общий 3000 донаи билет. Бародар, бозимона ба наздикӣ қарор додагием. Кадом одаме ки дар 400 рубла иштирок мекунад, билет 400 рубла. 400 рубла 10 одам мепартоем, ай 10 одам 4 одам бурд мекунад. Нам як бародармон 2000 да билет гирифт. Хайр риска 2000 да билет гирифт, 3 билетш буромад. Соҳиби 3 билет дар 2000. Кадом одаме ки билет гирад, бародарои азиз, билет 400 рубл ҳозир срочно бозира сар метем. Билет 400 рубл. Бидроин иштирок кунед. Ай 10 одам 4 одам бурд мекунад, 4 одам. Бозӣ дар гап нест, обод бошӣ бародари азиз. Бародаро бисёр навистестем ки мо ай Тоҷикистон мехоҳем ки бозӣ кунем. Онҷа дар картаи Душанбе Сити ҳам партофтестем, бидурем бозӣ кунем. Душанбе Сити ҳам партофтестем. Ҳозир 400 рубл як та гирифтум. Алишер и ду ай бозӣ бепул кам. Нав дидам 400 рубл дар билет гирифтӣ. Хай насибу тақдира кадом одаме ки риск мекунад мезанад. Охи мақсад ки як одам нав 2000 да билет гирифт, 3 билетш буромад. 2000 да билет гирифт, 3 билетш буромад. Риск кард ваян. Ёвонтиҷи қати 79 39 картаи ман рафтеса 400 рубл кадом одаме ки бозӣ мекунад бидроя бозӣ кунад. Ай бозӣ бепул дута капидум. Ошо ча бародар, кадоме ки меқапа ошо. 400 рубл ба ТЖК чанд сум мешавад? Бародари азиз, 400 рубл мепартоӣ, 400 рубл мепартоӣ, ҳаминҷа да 10 одам иштирок мекунанд. Нав як бозимонро гузарондем, ина дуюм бозимонай. 10 одам иштирок мекунад, ай 10 одам 4 одам бурд мекунад. Ба тоҷикӣ 400 рублаш 63 сум мешавад, 60 сомона парто мешавад. Лайка шаташаб кард. Гап нест, ай бародар, обод бошӣ. Гап нест, ай бародар, обод бошӣ. Маълумот буте бозӣ 400 рублара. Бародарҷони азиз, бозӣ 400 рубла, бозӣ 400 рубла, ина бо маълумот метавон 400 рубла ба бозӣ 400 рубла метавонӣ ки соҳиби як дона билет шавӣ. Мақсад ки билетҳои 5 мошина, мошинои грандиоз. Худтон дидем ки чӣ хел мошинои беҳтарин. 10 одам иштирок мекунад, 400 рубли қатъи 10 одам иштирок мекунад, ай 10 одам 4 одам бурд мекунад. Ай 10 одам 4 одам бурд мекунад. Срочно билетоша менависем, рӯй мекунем. Билетои вайро нависте? Як одамаш як одамаш хай задешка кард, 4 одами дигаша, 3 одами дигаша бинавис рӯй кунем. Ки? Вай вайша нависти охи? Бинавис рӯй ки партоемаш. Салом алейкум бародар, и канали Файзилай. Ҳо бародарҷон, канал дасти модай, мо конкурс ардагем. Призоро маълумот кунед. Салом алейкум. Алейкум салом. Призо бародарҷон 5 мошина, 2 та Мерседес Абиома, 1 та Астраҷа, 1 та Кемрия, 1 та БМВ, 10 холодильника, 10 кондиционера, 10 та стиральная машина, 30 та 100 доллара, 20 та 5000. Бо дар баъди бозӣ бо барои шумо як галаи дига бо инами чӣ мекунем да? Худтон фаҳмидед. Сюрприз мекунем нами бародарои азиз, барои шумо ҳамаш сюрприз мекунам. 400 рубл кати чӣ? 400 рубл кати чӣ бурида мумкин? Подробно мегуфтем. Бародари азиз, 400 рубл кати бовар 1400 рубл. Идрис. Идрис чӣ партофта боше? Яка Идрис чӣ партофта? 1400 рубл омад? 1400 рубл? Бародари азиз, чекҳои фаршивӣ напартоед, илтимос, илтимос мекунам, чекҳои фаршивӣ напартоед. Салом алейкум бародар, и канали ҳо бародарҷон, 400 рубл кати бародари азиз, конечно, соҳиби як билет шавед агар, шумо соҳиби як билет шавед агар, мақсад як билети шумо бираш шоҳ-ҷоиза бизанад. Ба ҳамин хотир 400 рубли сар додем ки ай 10 одам 4 одам бурд кунад. Бисёр бародаро ҳамира интизор буданд. Лабай. Алейкум салом. Боин ака 1400 синга гузаронам, чиктора гузаронам ака Идибека. Якам оз гирифтам ку. Бародари азиз, 1400 рублат наомадай. Омадай? Наомадай. Не, гузарондам ака. Нав гузаронди, а? Ҳо, гузарондам, Идибек гузарондам. 1400 рубл. 1600 бояд мезгаронди, 400 гузаронди? Не, ам хаям қадоштам ака, гузарондам, қадамам 1400 синга гузарондам. Омада 1400. Амура сос проверка кунем. Проверка мекунем, навози менависем, бародари азиз. Майна. Кадом одаме ки нав бурид, бародаро, ина чекотона навистем. Ина чекотона навистем, бародарои азиз, ина ай ҳарди канал нишон метон. Чекотона навистем. Қосим буридак. Ваша нанавистем, навай напартед. Ози мепартоемтон, камтарак сабр кунем, мепартоемтон, билетотон тапа тайёрай, бе ташвиш. Кадом одаме ки ҳамин ҷада мебура, бародаро, срочно билетиш срочно менависем, рӯй мекунем, задешка надорам. Салом алейкум ака, билет чанд сумай? Билет 1000 рублай, билет 1000 рублай. Ҳозир инами бозимо 400 рублай, 10 одам бозӣ мекунад, ай 10 одам 4 одам соҳиби билет мешавад, билети 1000 рубла. Бародарои азиз, бидроед, метавонед иштирок кунед. 1400 сум омад? Идибек бародари азиз 1400 рубл наёмада, метавонӣ бидро проверка кӣ. Сбер бидро прямо аз Сбер чӣ кӣ? Бародарои азиз, кадом одаме ки нав омада, хуш омадем бародарои азиз. Билет 400 рублай, 10 одам иштирок мекунад, ба 10 одам 4 одам соҳиби билет мешавад. Кадом одаме ки билет гира, инамиҷада WhatsApp-и ма ба Ёвон ТЖ рафтеста. Ина ключ додагим ку Ёвон ТЖ. Билет 1000 рублай, ина рӯй кардагим ку билет 1000 рублай. 7939. Кадом одаме ки ҳамиҷада ҳозир иштирок мекунад, билет 400 рублай метавонед бидроед иштирок кунед бародарои азиз. Ку бифаҳмем мо нав дуромадем. Бародаро, ма дар канали Идрис ТВ 01 бисёр мақсад гап задестам, инҷа камтар одам бисёрай. Кадом бародаре ки ай Ёвон ТЖ дуромадеста, инҷа Ёвон ТЖ да 8-9 одамай. Бидроен ай Идрис ТВ 01 канали хидмат бидроен иштирок кунед. Хушвақт шавед. Обод бошӣ бародар. Омад. Чӣ? Бародарои азиз, кадом одаме ки иштирок мекунад, бидрои иштирок кунанд. Салом алейкум, додар созӣ. Шукронаи Аллоҳ ака 100%. Ҳозир бигирем мешавад 400 рубл бозӣ ҳозира ака. О бародари азиз, 7939 на рӯе кесам ку билети 400 рубла. Бидро билет 400 рублай. Бидро билет биги бародари азиз 400 рублай. Уже я одам ши нав бозимона ятша гузарондем, дуюм бозимона уже я одам ши 9 одами дигар жда дорем, бози сараш мекунем. 9 одами дигар 400 рублай. Баҳодур бидро метавонӣ билет бигирӣ. Инама 7939 картаи Сбербанки ма аст. Айда одам 4 одам соҳиби билет мешавад бародарои азиз. Айда одам 4 одам призо бугу. Призо иҷода бародарои азиз фақат соҳиби билет мешавад. Иҷода мақсад ки ай бозӣ 1000 рубла мо соҳиби билет мешавед. Уҷода 5 мошини грандиоза, як қимат, як галаи дига. Холодильника, кондиционера, стрели, машина, 30 100 долларай, 20 5000-ай, 5 та мошина, як гала чизай. Ай ҳаваё соҳиби билет мешавӣ. Билет 400 рубл ҳозир инҷа иштирок мекунӣ, ай 10 одам 4 одам бурд мекунад. Ака номерои карта чанда бозӣ ка? Акаҷон, ина номерои картаро рӯе ки истам 7939. 7939 Сбербанкай, поёнаш Душанбе Ситиай. Ба Ёвон ТЖ рафтеста, ба Ёвон ТЖ. Ба Ёвон ТЖ рафтеста, бародарои азиз. Брат би WhatsApp да би рӯӣ кардам Идибек. Акаҷони ма Идибек. Вақте ки мо да пул биёяд, срочно сообщение меояд. Пул наёмадеста, як одам пул партофтагиай. Общий чанд билет? 3000 дона, бародар азиз, 3000 дона. Сообщение наёмадестай? Наёмада? Бидро ҳамун настройкаш созиш кохи? Ҳар биёен ҳамҷа созиш мекунем. Бидро созиш ки Идрис бародари азиз, Идрис ном дошт? Идибек бародари азиз, пулот дар хиёлам омадагия, як минут ина ҳозир проверкаш мекунем, менависем номта. Бадрамо Идибек 1400 рубл партофта бозӣ дар иштирок кардане. Омад пулаш. Салом. Фаҳмоне призёркаи бозӣ. Бародар азиз, билет 1000 рублай, билет 1000 рублай. Бозӣ ба наздикӣ мондагиимаш ҳафтаи дигар, ҳафтаи дигар рӯзи Баҳодур Шаҳбу Шаҳбутов. Е бача иҷа ҳама пул партофта иштирок кардане. Бародарои азиз, як минут иҷа ҳама пул партофта. Ростӣ сообщение омадеста, а? Омадеста сообщение? 1400 рубла омад. 1400. А? 1400 омада, 1400. Номошона бихон, ман тап-тап бинависам. Акаҷоно, кадом одаме ки бозиро пурсиданӣ буд, бозӣ ҳафтаи дигар рӯзи бозора. Идибек да 1400 рубл да била. Ду дона билет чӣ менависем, 200 рубли дига мепартоя. 200 рубли дига мепартоя, як донаи дига се дона менависем. Се дона 200 рублиш мемонад. Идибек, а? Инамиш Идибек набуд, навтрени набудаги. Ин чорум билет чӣ мешавад? Ва дигар Баҳодур. Баҳодур ӯ. Идибек чи ай? Идибек ай чи ай? Идибек а. Идибек а. Ман навистам, ки хушбу навистам, биги ман бародароро бифаҳмонам. Идибек а. Бародарои азиз, кадоме ки иштирок мекунад, бозӣ 400 рублаи ман дар иштирок мекунад. Чанд дона шид? Чанд дона одам шид? Чанд одам шид? 4-5 та. Идибек се дона гирифтага, бо чикор мекунад? 200 рубли дига мепартояд, донаи дига мегирад. Бародаро, ҳамин ҷода бисёр одамои хел иштирок доранда. На як бародари азизмон 400 рубл гирифт партоф, ҳамин ҷода иштирок кард. Бисёр одамо 400 рубли партофтестанд. Ба як бародари азиз гирифт 2000 партоф, гуфт мада 5 билет рӯй кард. 5 билет рӯй кардам, ай 5 билет сеташ буромад, ба 2000 соҳиби се билет шид. Хайр, риск кардак. Ҳозир бозитона чи? Ҳозир бозитон чи хеле? Бародари азиз, 400 рубл мепартоӣ, уже чанд билет чи? 400 рубл мепартоӣ, иштирок мекунӣ, ай 10 одам 4 одам бурд мекунад, 4 одам соҳиби билети 1000 рубла мешавад. Як одами дигар омадагӣ ҳаминҷа дар ном фамилияш. 400 рубл омадагӣ. Бихонед, бародарои азиз. Идибек а. Идибек а. Идибек а. Идибек а чанд билет гирифт? 4 билет гирифт общий. Идибек а риск кардиста, бародари азиз. Идибек а риск кардиста. Ҳар як одаме ки риск мекунад, хай худо худаш буташа. Ина бародари азиз. Баҳодур буд? Баҳодурро биги бинавис. Идибек а. Идибек а, бародарои азиз. Кадом одаме ки иштирок мекунад, 10 одам 4 одам соҳиби билети 1000 рубла мешавад. Бидроен иштирок кунед. Фақат пула мепартоем, иштирок мекунем. Идибек брат, надорум 200. Ча? Бародари азиз, бахшиш, ман агар ҳаминҷа дам ахирон чӣ мешид менавистам. Ҳозир ман барои ту 200 рубл дам менавистам. Идрис, Идрис ном дошт, чӣ ном дошт? Идибек бародарҷон, 200 рубли ту ҳозир як билет мезана. Хай худат фаҳмиди бародар азиз, ин қадар одам мегӯяд 200 рубл да билет гирифт, мақсад билеташ зад, се таш зад ё ки ду таш зад, гап хабар бисёр мешавад. Ман туда зиёдтиш қади пул та мепартом, ба чӣ хотир ки мақсад та малол нашавӣ. Худат фаҳмидӣ ки мақсад чӣ хеле ҳамин халқ, яке мисол чӣ хеле ку кадом одаме ки бошӣ наган одами хичайда. Бародарои азиз, 5 одам шид, дуюм бозимонай, 5 одам шид. 5 одами дигар 10 минут ждат мекунем, бозӣ аз сар мекунем. Салом алейкум, салом. Худои бердӣ, хуш омадӣ бародарҷон. Ё тиҷира рости ҳама навистиста. Мора акай Муҳаммад рӯй кард. Обод боше бародарҷонои азиз. Ҳаматон бидроин Идрис ТВ 01, бидроин дар Идрис ТВ 01 иштирок кунем бародарои азиз. Хай ман бисёри канала чӣ кардестам, мақсад қатъии канал гап зестам, чӣ хотир ки канал да камтар одам бисёр шидеста, ба ҳамон хотир пробка нашава гуфтааст. Салом алейкум. Алейкум салом, Дилшод, хуш омадӣ бародари азиз. Билет 400 рубля, 5 одами дигар жда дорем, ай 10 одам 4 одам бурд мекунад. 4 одам соҳиби билети 1000 сума мешавад, билети 1000 сума. Да билет гап нест ака. Агар не зинда бошӣ, гап нест акаҷон. Кадом одаме ки моро мефаҳма, аз ӯ раҳмат. Ба худо ростӣ гап худтон медонед ки ҳамин чӣ хеле ку ба 200 рубл пул мебурӣ, яке гап ча бисёр мешавад, ба ҳамин хотир. Салом ёвон тиҷӣ рӯӣ кун. Ёвон тиҷӣ карта рӯй кардистам, карта рӯй кистам 79 39 400 рубл, билет 400 рубл. Билет 400 рубл бародарои азиз, бидроин иштирок кунед. Пул мепартоем бародарои азиз, 400 рубл пул мепартоем. Карта 79 39, карта 79 39 медроем, фақат иштирок мекунем. Бародарҷонои азиз, кадом одаме ки нав омад, хуш омад бародаро. Призо чие? Призо бародар, ҳозир мо бозӣ 400 рубла сар додагем, призомо 5 мошина, як гала призай. Инамин ҷада бозӣ 400 рубла сар додагем, дуюм бозимона уже 5 одам шид, 5 одами дигар жда дорем. Ай 10 одам 4 одам бурд мекунад. Ай 10 одам 4 одам бурд мекунад. Билет 400 рубл. Бародарҷонои азиз, билет 400 рубл. Метавонед бидрои иштирок кунед, соҳиби як дона билети 1000 рубла мешавед. Худтон медонед ки дар оҷа мошинои хуб мондагиае. Билетотон срочно меравад бародарои азиз, билетотон срочно меравад. Як минута, як минута. Ина кадом одаме ки бурид, ина билетоша срочно навистагия, ҳозир рӯиш мекунем срочно. Ина нав Қосим буд ки буд, ин бародар бурид. Хира нишон дод, чӣ хел нишон дод. Ина Қосим буд, буриди бародарҷон. Бо ини чанд одам буридагай бародарои азиз, чанд одам буридагай, навистагай, рӯй кардагай. Беташвиш ҳамаша срочно. Ҷош дароӣ мекунем, зиқ нашем бародарои азиз. Фақат метавонед 400 рубл хати билет бихаред, соҳиби билетҳои 1000 рубла шавед. Биги лайка, гап нест, обод боши ака. Инам инҷа да 5 одам ай бародарои азиз, 5 одам иштирок дора, озӣ 5 одам иштирок дора, 5 одами дигар ждар дорем. Кадом одаме ки билет мегира, бидроя билет бигира, билет 400 рубл, ай 10 одам 4 одам соҳиби билети 1000 рубла мешавад. 400 рубл. Ай 15 одам 6 одам мешавад, не ки мо 10 одам шава, срочно сарш метем. 10 одам ждат мекунем, сарш метем. Агар камтара ки дигар бестем, 10 одам нашава, ҳамин қадарам сарш метем. Картаи ман онҷа да 7939 ба номи Досталифе рафтестай бародарои азиз, метавонед бидрои билет бигиред. Билет 400 рубл. Кадом одаме ки намефаҳмад, 400 рубл мепартояд, ба кадом ному фамилия қадри пул меяд, номи билеташ ҳамон ному фамилия мешавад. Бозӣ кай ака? Чӣ гапа иҷа? Бародарҷонои азиз, иҷада медонед чӣ гапа? Иҷада бародарҷонои азиз, билет 400 рублай. Билет 400 рублай, 10 одам иштирок мекунанд. Ай 10 одам 4 одам соҳиби билети 1000 рубла мешавад. Ба наздики бозӣ монайку 5 мошина, мошинои грандиоз. Соҳиби мошин, соҳиби чӣ мешавад? Билети 1000 рубла мешавад. Дар оҷа як қима мошинои хуб мондагиай. Метавонед бидрои иштирок кунед, картамо роӣ кистам. Як бозимонро нав гузарондем, ин дуюм бозимона. Уже 5 одам иштирок дорад, 5 одами дигар жда дорем. Билети ман наёмада ба худо. Чӣ навистай? Ҳамун ки Алишер рангир ака, билети ман наёмад ака ба худо. Билети Алишера навистӣ? Не. Билети Алишер нанавистӣ? Алишерҷон, номи билета, а? Номи билет чаро кардагия чӣ бинавис? Падарка ба номи падар. Алишерҷон, як минут инавози билета роӣ мекунам, беташвиш. Чӣ бояд кунем ака? Бародарои нами 7939 дар 400 рубл мепартоӣ, бозида иштирок мекунӣ. 400 рубл мепартоӣ, бозида иштирок мекунӣ. Ай 10 одам 4 одам соҳиби билети 1000 рубла мешавад, бозиш ба наздикия. Бозиш ба наздикия, бародарои азиз. Уже 5 одам ҳаста, 5 одами дигараш дорем. Нав якум бозимон гузашта. 4 одам соҳиби билет шид. Приз чай? Дар бозӣ 1000 рубламон приз як 5 мошина, як гала приз. Инами чизе шумо да маъқула мура мондагим. Бародарои азиз, кадоме ки метавонад билети 400 рублада иштирок кунам. Билет 400 рублай метавонед бидроен иштирок кунед. Билет 400 рублай, ай 10 одам 4 одам мебура. Ҳозир бояд партоем. Ҳо бародарҷон, ҳозир бояд партоем, иштирок кунед. Кадом одаме ки пул мепартояд, номи билеташ ба кадом ному фамилия омадагия, ба ҳамон ному фамилия. Обязательно бародарои азиз, обязательно дар WhatsApp 5013 охиронш кадоме бошӣ, ана михи бояд дар WhatsApp-ан чекша партоӣ. Чанд сом? 400 рубл. 400 рубл. Номаш кияй? Муҳаммад Саидакбарович. Муҳаммад Саидакбарович. Муҳаммад. Муҳаммад се мекунем. Муҳаммадҷон бародар, ина билета навистем. Биги лайка, эй бачаи, гап нест, обод бош. Ина навистем бародар. Камтарак местем, рӯшан шава ки ту бибинӣ. Ина. Кадом одаме ки билет мегирад, билет 400 рубла бидроя иштирок кунам. Бародарои азиз. Ном нагир, ошно. Чор одами дигар ждать мекунем, бародарои азиз, чор одами дигар ждать мекунем. Кадоме ки билет гирай, билет 400 рубл мехоҳад, соҳиби билетҳои 1000 рубла шавад. Ҳаминҷода 79 39 картаи май медурад, 400 рубл мепартояд, иштирок мекунад. 400 рубл мепартояд, медурад, иштирок мекунад. Як бозимон гузашт, и дуюм бозимонае. Лайкҳоро фаромӯш намекунем, бародарои азиз. Лайкҳоро камтарак аёдмон бировардистем. Лайк баш. Лайка ба шаврома задам худ. Обод бошӣ, бародари азиз. Лайка ба дастат бизан, бародари ман. Ака билет, ака билети мара партои Баҳодур шаҳр. Баҳодур Шарбатов билети мара партои мега. Ки ҳами бурида буд ягон одам? Бародарҷони азиз, нав кадом одаме ки бурида буд, нав кадом одаме ки бурида буд? Кия? Ҳамин Алишер бинавис, роиш кунем. Барои падарам, а? Ҳо. Ай ҳамаро нависти, ҳами одама нанавистӣ. Сразу бинавис, биги роиш кун. Дори ҳама чиша? Биё кадомия, биё срочно гап за партои. Аммо я WhatsApp да ало бинавис, бародарҷон, я WhatsApp да ало бинавис. Ини Қосим ки буд, бигирем билетоша партом, билетош тайёрай. Қосим мирушнишоте мечон кунут ке. Ҳа? Не, оз биё, оз биё, намеҷадам, а? Медонам, мепартомош. Қосим 56 16. 56 16. Ина бародарои азиз, ин ҳами одам нав риск кард, се дона билет бурид. Се дона билет бурид, ина билетоша хушроак рӯй кардем. Ало навис 88 23 будай. Ма. Номероша рӯид кунам? 1 минут 929 501 88 23. Падарка чӣ нависта ки номи билета чӣ моневи? Падарка барои падар номи билетча срочно бинавис, роиш кун. Ята 400 рубл партом, номаш чиай? Акбар. Бародарои азиз, кадом одаме ки бозӣ мекунад, пулша партоя, 400 рубл партоя, фақат мо ҳуш монда шумо. Бе ташвиш 400 рубла мепартоя, бозида иштирок мекунӣ. Ягон майда фикри безеб накунӣ. Акбар? Акбар Садуллоевич. Акбар. Акбар бояд дига омад Акрам. Як минут. Акбар Саидуллоевич. Се. Акбар се ишче? Акрам. Акрам. У кӯша. Акрам у. Урозалиевич. Акрам уай. Чанд одами дига мо? Ду одами дига мо? И ки буд? Акбар се. Акбар се. Акбар се, бародаро, лайкҳоро полни фаромӯш кардем. Акбар се, ина бародари азиз. Ина билетат рафт. Салом. Салом, чӣ хеле боз я Идрис ТВ 01 будро, дар Идрис ТВ 01 мефаҳмем, бародари азиз, Идрис ТВ 01 будро. Унҷа дар камтар одам бисёре, ба ҳам хотир ҳамунҷа даем. Биё буби пул наомадеста боша. Наомада. Бародарҷоно, кадом одаме ки 400 рубл мепартояд, илтимос мекунам дар WhatsApp обязательно чекша рӯӣ кунам. И чӣ ном дошт? Акрам. Акрам у. Ина Акрамҷон, бародари азиз. Кадом одаме ки иштирок мекунад, 400 рубл. Чанд одами дига бояд бошанд? 2 4 2 4 6 8. Ду одами дига. Ду одами дига, бародарои азиз, ду одами дига иштирок мекунад. Ай 10 одам 4 одам бур мекунад билет. 400 рубл. Я мехонем, кӯи бародарои ма чӣ навистан ин қадар? Биё, ту фақат менависӣ, ман мехонам, ки камтарак одамо наодромадистан. Каяи бозӣ? Каяи бозӣ? Бозӣ ҳозир, бародари азиз, 400 рубл мепартоӣ, фақат иштирок мекунӣ. 400 рубл мепартоӣ, иштирок мекунӣ. Перевод кардам, ака. Акаҷон, навистем, ака, ба худо 400 рубл ҳозир партофтам. Кадоме боши, бародар, навистем. Бозӣ 1000 рубла кая, брат? Бозӣ 1000 рубла, бародарҷони азиз, бозӣ 1000 рубла инамиҷа дар рафтеста. Мақсад ки ҳамин 400 рубл кадом одаме ки иштирок дора, кадом одаме ки иштирок дора, мақсад ай 10 одам 4 одам бурд мекунам, билети 1000 рублаш менависам. Ҳамин ҳамун бозия, бозӣ ба наздикия, просто ҳамин хел сар додагем, кадом одаме ки метавона риск кунад, ӯ билет бигирем. Салом, ака, чӣ хел билет бигирем, гап занед. Бисёр бародарон нафаҳмидаестанд, навистаестанд, ки чӣ хел билет бигирем. Агар билети 1000 рубла гирифтанӣ боше, бародарои азиз, инамиҷа ба Ёвон ТЖ картамо мепартам, картаи ватсап ма қатъи пул омад? 400 рубл? Усмон, бинависша. Усмон 400 рубл омад, бинависша, Усмон. Бародарҷони азиз, кадоме ки 1000 рубла да агар мехоҳад ки билет бигирад, чек шаина 79 39 да 1000 рубла да чанд дона билете мегирад, бидроя билет бигирад, чекша ватсап унда партояд. Кадом одаме ки мехоҳад 400 рубла да иштирок кунад дар бозии 400 рубла, дар ҳамин номерои 79 39 пулша партояд, номи билетон ба кадом номе ки перевод шидаге, номи билетон ҳаминҷа менависем, ҳаминҷа мепартоем. Мепартоем, бародаро, агар насибтон да боша, ба 400 рубл соҳиби билет мешавед. Ира сар бинавис, чӣ нависти? Майдак, майдак. Калон калон навис. Баҳодур ака, билет бо ака, билет ба худо наёмад. Кей? Падарка барои падар аи бозӣ буд. Падарка барои падар нависти? Бахшиш, бахшиш. Билет наёмада гуфтеста, ина роид кардам 88 23 падарка барои падар 88 чанд? 88 23 куҷа? 88 46 не? Як минутам, я одам навистеста, ака, ба худо пул наёмада, ака, ба худо. Кадоми буд? Кадом? Ҳаминҷа ало нависта ки буд ахирон. Ахирон бор ало нависта буд. Инами буд? 88 23, а, и 88 23, 88 23. Наша. 88 23. Куҷо шид охир? 88 23. Ина додарҷони ман билет тароӣ кардам бе ташвиш. Кадоме ки пул фурид, ки ҷон? Усмон А. Усмон А, Усмон А, ина бародари азиз, билет тайна менависем, мепартом. Як одами дига мон. Усмон А. Бародарҷон, ина Усмон А. Як одами дига монда, 400 рубл мепартояд, иштирок мекунад, ай 10 одам 4 одам соҳиби билет мешаванд. Билета ҳозир рӯй мекунем, некем. Билета ҳозир рӯй мекунем. Кадом одаме ки мебура, Номи билетча срочно роӣ мекунам, билета ҳозир роӣ мекунем. Кадом одаме ки 400 рубл мепартоя, 400 рубл мепартоя, ҳамо одамо чек обязательно роӣ кунам. Чӣ буди? Чек обязательно роӣ кунам, номи билетам роӣ кунам, дар таги номи билет номи ватсапи пастаринишам роӣ кунам. Ака партофтем. Ака партофтем. Салом, чӣ гапа бозиё? Салом. Акаҷоно, кадом одаме ки чӣ медроя? Ёвон тиҷӣ медроя, Идрис ТВ 01 бизанем, ба телефон гап задестем. Бахшиш. Идрис ТВ 01 бидроен, ида 25-30 одама, иҷа 10-12 одама, бисёр қатъи Идрис ТВ 01 гап задестем. Ба ҳамин хотир Идрис ТВ 01 бидроен, сайти хидмай. Бидроен, подписаться кунем, бародари азиз. Салом алейкум, брат. Алейкум салом. Салом акаҷон, лайка биги. Гап нест, обод бошӣ, бародари азиз. Кадом одаме ки иштирок мекунад, билет 400 рубла. Як одами дигарро ждат мекунем, як одами дигар кадоме одаме ҳастай, ждатш мекунем, бозиро сар мекунем. Билет срочнай. Билетҳоро срочно роӣ мекунем. Кадом одаме ки билет мегира, обязательно, обязательно илтимос номи чира дар WhatsApp чектона роӣ кунед, номи билета айқафош номерое ки постоянно WhatsApp даед, связь даед, роӣ кунед. О, маем ака. Акрамҷон, барвақт нависен. Чека роӣ кунум. Ҳо бародар, чека роӣ кун, чека обязательно роӣ кунед. Чека обязательно бародаро роӣ кунед, илтимос, чека обязательно роӣ кунед. Алло. Бача ҳами ютуб ромада, алло алло дора. Ака партофтем, чека роӣ кунем, алло. Чека обязательно бародарҷоно роӣ кунем, як одами дигар жда дорем 400 рубла. Акаҷони ма, илтимос, дар WhatsApp ту занг задести, навистести, дар даруни YouTube нести. Ҳо гуфтестам ку чека обязательно роӣ кун, ба номи билетан роӣ кун, WhatsApp-е ки постоянно связь даи ку, амура роӣ кун. Акаҷон, мо дар сайти Душанбе Сити дар ҳамин телефон мо партофтем, номи тоҷикӣ хати. Чек шароӣ ку, акаҷон. Чек шароӣ ку. Чек шароӣ ку. Ҳозир роиш мекунам, акаҷон, ҳозир роиш мекунам. Хоб, гап нестай. Ба номи кӣ омадагиан? Ширинҷонов Баҳром ака. Ширинҷонов бинавис. Ширинҷонов Баҳром. Хоб, гап нестай. Навистем шина. Бародарои азиз, як одами дигарро жда доштем, ина як одами дигар омад, бозиро сар мекунем. Дар чӣ партофтон гуфт? 62 сум, 62 сум омада, некем сторияда омада, иҷо пул зиёд нашида, чӣ ба? 62 сум омада, некем иҷода пул зиёд нашида, хайр ӯзи мешавад. Биё. Биги ака. Гап неста, гап неста, ина даҳум одам хити бародари азиз. Бозиро сар метем, бародарҷоно, бозиро сар метем. Чека роӣ кардем. Салом алейкум, ака, бозӣ куҷо дай мешава? Билет. Бародарҷони азиз, ина бо мо ози ина мира чӣ мекунам? Бо иншоллоҳ ҳаммата мефаҳмонам, ҳаммата. Ширинҷон чӣ гуфт? Омад 400 рубли дига. Пул омад? Чӣ ном дорад? Акмалҷон Муродович. Акмалҷон дуюм бозида иштирок мекунӣ. Иш чӣ ном дошт? Ширинҷон. Ҷон. Ширинҷон. Ширинҷон. Сеюм бозида иштирок мекунӣ, бародари азиз. Ин дуюм бозимона, сеюм бозида иштирок мекунӣ бе ташвиш. Ширинҷон ина бародар, ина. Ширинҷон. Ина навистем. Кадом одаме ки ёвон тиҷида Идрис ТВ 01 будро, Идрис ТВ 01. Салом алайкум. Чӣ гапа иҷа? Ҳозир ина мира ман дар чӣ мепартом ҳамата мефаҳмонам. Ина бародари азиз. Ина. Дута, чорта, шашта, ҳашта, даҳта. Акмалҷон та бинависад ҷудамон, сеюм бозида бозида. Ё. Бинавис. Чанд одам пул партофт? Чанд одам пул партофт? Бародарои азиз, ҳаминҷода бисёр одамо гуфтестем ки иҷода чӣ гапай? Иҷода чӣ гапай? Бисёр одамотон гуфтестем. Бародаро, нигоҳ ки иҷода чӣ кор мекунем? Дуюм бозимон ина дута, чорта, дута, чорта, шашта, ҳашта, даҳ одам шид. Дуюм бозимона ина сар додем. Ҳозир сеюм бозимона сар метем. Уже сеюм бозимона ина номошона навистестанд. Номошона навистестанд. Бародари азиз, билет 400 рублай. Билет 400 рублай. 10 одам иштирок мекунад, ай 10 одам 4 одам мебура. 4 одам мебура. Ҳаминҷода кадом одаме ки иштирок мекунад, 4 одамаш соҳиби билети 1000 рубла мешавад. Ай бозӣ 5 мошинамон, 5 мошинай, 10 холодильника, 10 кондиционера, 10 та стиральный машинай, 30 та 100 долларай, 20 та 5000-ай, як гала призай, як гала призай бо мобайнда дар айни бозӣ чиян сар метем. Ба ҳамин хотир акаҷонои ман, кадом одаме ки иштирок кардания, инамиҷа ҳозир ман картама партофтестам, бидроен ина сеюм бозидан иштирок кунед. Ба ҳамин хотир бозӣ рафтестай, ина дуюм бозимон ина уже та сараш метам, сеюм бозира сар мекунам. Бидроен иштирок кунед, 79 39 ёвум тиҷи қати рафтестай, метавонед бидроен билет бигиред. Ба 400 рубл бома. Ба 400 рубл метавонед соҳиби билети 1000 рубла шед, на 79 39. Инам инҷа дар ёвум тиҷи қати рафтестай, ватсап роҳӣ кардам. Гап нест, обод бошӣ бародари азиз. Бародаро, бозиро сар мекунем. Ай ҳар диса ёвон тиҷи метавонӣ Идрис ТВ будро, ай Идрис ТВ ҳама нигоҳ дорад. Остана қапидагиё? Идибек. Идибек А. Идибек А. Ҳамин бародар чанд дона билет гирифтагиай? Чорта. Ҳамин бародар 4 дона билет гирифтагиай, ҳаминҷода иштирок дорад. Як бародари дигамо нав 5 та гирифт, чанд та гирифт иштирок кард Идибек. Номи билетита метавонӣ бинавис рӯй кун. 4 одам соҳиби билет мешавад. Ҳамин наздик қапидестам ки пастаратса кардестам, бародарон нағалта. Бағалта метавонам ки ҳаматонда билет бинависам рӯй кунам. Ба ҳамин хотир чӣ қапидестам да? Чияй? Ростана қапидам? Усмон А, бародарои азиз ина. Усмон А. Усмон А. Ном та онҷа да номи билетта бинавис рӯӣ ку, номи читам бинавис рӯӣ ку. Усмон А. Фақат ҳамон бародарое ки бур кардеста, ҳамон одамо менависен. Одам дига монда. Достана қабидагиам? Амихеле. Баҳодур. Ки? Баҳодур ӯ. Баҳодур ӯ. Баҳодур ӯ. Номи билетита дар WhatsApp бинавис рӯӣ ку. Номерои ки пастая не вайна бинавис рӯӣ ку. Я одами дига монда, бародарҷон азиз, я одами дига. Кадом одаме ки билет мегирад, бародарҷоно, билет бигиред, ҳамонҷа дар 400 рублай. 400 рублай, бародарои азиз, метавонед билет бигиред. Ҳамонҷа да ҳастай. Картаи ман 79 39 роста нахабидагиам. И хеле, а, дар фикрам. Акбар. Акбар се. Номи билетита бинавис рӯӣ ку. WhatsApp-и пастаентам бинавис рӯӣ ку. Ма. Ё дамо да срочно билет бинависен рӯи кинед, срочно. Срочно бинависен билет рӯи кинед. Баҳодур ӯ. Бародаро, ин одаморо тез тез мебурорем, хай мехонем. Ина бародар билети даҳами дарунай, чӣ ном дорад? Ширинбек, Ширинбекҷон, билети даҳами дарунай, сухтагай. Ҳамаша мебурем. Як як ҷоям ки намешавад. Чӣ ном дорад? Идибек А. Идибек А, бародари азиз Идибек. Билети тамиҷай. Муҳаммад Се, бародари азиз, билети тамиҷай. Иккай. Акрам Ӯ, бародари азиз, билети тамиҷай. Ду дона билети дига монда. Кияи? Идибек А. Ма. Кияй? Идибек А. Ҳамин бародари азизи мо чанд бор ис кард? 4 билет гирифт, як донаш буромад. Насибу тақдириш даҳмӣ буда, бародари азиз. Нав як одам 5 билет гирифт, сеташ буромад. Ай ӯ бози, ай ӯ бози. Эй, бозӣ тамом шидага. Бозӣ тамом шидага, амро гуфтестем. Ана аки бародарҷони азиз, кадоме ки иштирок мекунад, бидроя срочно иштирок кунад. Иниҷада Акмалҷон. Сеюм бозимона сар додем. Сеюм бозимона сар додем. Акмалҷон иштирок дорӣ дар сеюм бозӣ. Кадом одаме ки билет мегирад, срочно пулша партояд, 400 рубл иштирок кунад. Ина Акмалҷон, бародари азиз. Билетҳои вайро нависестем? Номои билетотона 4 одаме ки бур карде, номои билетотона илтимос срочно бинависе, рӯӣ кунед. Чӣ мемонед? Некем чекошона нигоҳ кунем, перепутать накунем. Идибека мешиноси онҷо? Бишноси? Бигир рӯиш касе боша. Мешавад. Бародарои азиз, кадом одаме ки метавонад бидура иштирок кунад, билет 1000 рублай. Кадоме одаме ки метавонад бидура иштирок кунад. Лайкора аёто набруре, лайкора бозӣ чӣ қашавқува рафта, лекин лайкора назадистем. Лайкора назадистем. Биё, мара бо телефон авози билетро нависем. Биё, темаиси. Билетотонро навистесан, чор одам ози чӣ мекунем? Иҷа чӣ гапа, чӣ хеле бозӣ? Иҷа бародари азиз, билет 400 рубла метро иштирок мекунӣ. Сеюм бозимона уже як одам иштирок дорам, 9 одами дигар 400 рубле билет. Картама ина партофтум, бародари азиз. Касе пул партофт 400 рубл. Салом, чӣ хеле ҳаст? Чӣ хеле ҳаст, ҳамин хеле парто билета. Ки бошад 0850. 0850 як бинавис ку умед ба худ. Чилу шаш. Бинавис, билет бинавис. Бародарои азиз, кадом одаме ки иштирок мекунад, билет 400 рубла метавонад бидура иштирок кунад. Билет 400 рубла. Уже як одам шид, 9 одами дигарро жда дорем. Ман равон кардум, картаи Файзуллода рафт. Чӣ хеле мешавад? Файзуллода бародарҷон занг бизан, бигӯ пули мара обратно бигардон рӯй. 1200 рубл кадоми партов? 1200 рубл кадоми партов? Омадак. Ай сар бидро, дар чӣ набест охи бача? Ай сар бидро. Бародаро, илтимос, чеки фаршиви напартоем. Бозӣ сеюмона, бозӣ сеюмона. Бидроин иштирок кунед, билет 400 рубла. Кадом одаме ки метавонад ба 400 рубл соҳиби билетҳои 1000 сума шавад. Билетҳои фаршиви напартоем. Илтимос, касе 400 1200 рубл партофт. Усмон, Усмон бародарҷон 6655 охирони чид WhatsApp. Ҳамин чеки ту ростӣ наёмадай бародарҷон, ку як бори дига проверкаш кун. Омад, як бор хушрӯ буби. Билет навистӣ? Усмон бародарои азиз, бисёрӣ навистестанд ки иҷа чӣ гапа, я лайкора мезанед, кадоме ки дар канали Явон ТЖ, канали Идрис ТВ будро, дар канали Идрис ТВ бисёр саволҳоро ҷавоб додистам. Кадом одаме ки дар канали Явон ТЖ саволота ҷавоб надодистам, бахшиши зиёд. Бародарои азиз, кадом одаме ки 400 рубл дар билет мегирад, айда одам 4 одам бурд мекунад. Сеюм бозимона як одам иштирок дорад, 9 одами дигар ажда дорем. 9 одами дигар ажда дорем, бидроин иштирок кунед, бародарои азиз, дер намонед. Пага дар бозием, дар бозием, дар душанбеем, пагаи дигар ҳамин бозӣ мешавад. Кадом одаме ки иштирок мекунад, бидрои иштирок кунад. Омад пул? Амир чеки ман ку? Амир бурида буд. Амир бародари азиз, кадом одаме ки мебура, гуфтум сразу бинависа ҳамҷа нигоҳ кун. Я одам 400 рубл фрида нависта ки наниш. Салом, чӣ хеле наёмадай сообщение. Полный телефон бубро, полный бубро телефон. Айсар сообщение дро. Подарка барои духтарам. Дар хиёлам набурида. Бародарои азиз, билет 400 рубл кадом одаме ки бозӣ мекунад, бадроя бозӣ кунад, иштирок кунад. Икияй умед ба худоҷон. 49 26 чек шароӣ кунам. 49 26 ики буда? Идибек. Идибек буда? Идибекҷон, бародар, чӣ тароӣ кардем? Билети тароӣ кардем. Се одами дигар кӣ буд? 1200 Усмон. Усмон. А, Усмон. Я бор марам телефона. Гап нест, брат. Боши, бародар. Акбар Баҳодуру Усмон Руки. Гап нестай, гап нестай. Иншолло, камтар сабр кун, мезгаронем. Ҳамин карта да бисёр перевод шавад, чӣ мешида бошад, чӣ? Бародаро, кадом одаме ки иштирок мекунад, билет 400 рублай бидуре иштирок кунад. Нӯҳ одами дигар, нӯҳ одами дигар намерасад, нӯҳ одам. Ин дар кадом бозӣ иштирок дорад? Дар бозӣ инаи ба наздикӣ дар ин канал партагем ку, дар ҳамон бозӣ. Лабай, алайкум салом. Ака, 21 72 яку як номер дига ва ясумада. 21 72? Ҳо. Ҳамин номерда 400 сум партофтум, ки баъди 2 минут билет омад. Ӯ 400 сумада хуш намешавад, ё ки шумо хато кардем, ё ки мо ай эфир наёфтаистам, худма бурд кардагем ё не, ма вообще наёфтаистам, ки фикрам шумо хато кардем. Шумо, рости гап, ҳамун билетитон роӣ кунед, гаштамада 1200 омад, 1200 омад. Баро акаҷони ма, мо дар эфир бозӣ чӣ кардистем, камтарак вақт надорем. Чектон роӣ кунед, абрадамода ҳамида роӣ кардаги 03 65 да. 03 65 не. 21 72 зампоизд. 21 72. Чек ошибка карда. Майли, хоб. Соҳибиш партофти, дига одам фирид. Сет бинависам. Иҷа 21 72 неста, кадоме ҳаста, просто хато када. 400 рубл партофти, мегӯяд. Вай ҳамун Файзилё да партофта. Акмалҷон, она партофта. Не, охир хат задам. Файзилё да 400 рубл билети даҳазора дада. Сет Усмон. Сета Усмон бинавис. Усмон А. Усмон А. Ята дига 400 рубл напартофта, як бор дига бубин. Не, омодагӣ нест. Бародаро, шаш одами дига монда, шаш одами дигарро ждать мекунем, бозиро сар мекунем. Шаш одами дига монда. Бародар, 200 рубли маро мезгарони, Идибек. Идибекҷон, бародари азиз, насиб, иншолло, мезгаронумад, беташвиш, хавотир наша, мезгаронумад. Партофту, баъди бозӣ мепартофт. Картата дар ватсапам парто, мезгаронемад, беташвиш. Шаш одами дига мо. Само се одама напартофти ба билет навишта. Се одаме ки билет чӣ кардем, буридем, ки буд? Шумо як бор дига нишон дида. Акбар С, Баҳодур У, Усмон А. Ватсап дар ки бинависед, бунем билетотон аз чӣ монед? Салом алейкум, брат. Боз рак 1200 сум парт. Акаҷони ман, пулот омада эфирда, фақат иштироку, эфирда иштироку, номут биломад, номои билетта роӣ кумона, ватсапи пастаинта бинавис, роӣ кун. Номи карта гап нест, акаҷон, номи карта тароӣ кардӣ, дидем, иншолло мепартоем. Салом, чӣ хелӣ аст, ҳами хелӣ партов. Гап нест, бародар. Охи номеро чия? Бугу навис. Номерча. 751 Баҳодур. 751 Баҳодур. Дар WhatsApp навис. Як бор. Эй, ӯ карад буридаги. Бародаро, илтимос, кадом одаме ки буридеста, илтимос мекунам, обязательно дар WhatsApp рӯӣ кунед, илтимос, дар WhatsApp. Акаҷони ман, кадом одаме ҳастӣ, ба таи дилет гап задистӣ, илтимос, бояд ҳамон чита камтар баландтар кун. Чанд одами дигамон? Шаш одами дигамон. Бародарои азиз, шаш одами дигамон, бозии 400 рублада метавонед иштирок кунед. Ака, ман ватсапда навистам. Баҳодур, ҳамонҷа кӣ буридаге? Баҳодур Акбар Усмон А. Ҳамин одамо бугу дар WhatsApp навис. Шурӯъ кардем. Идибека рӯй кардем. Бародаро, Усмон А касе боши, дар WhatsApp ҳозир бинавис, билетта илтимос рӯй кунем. Баъд мегӯем ки билета чӣ ба дер рӯй кардистем. Бинавис ки Усмонума. Ини хеле бинавис. Ма. Ин ишам, бародари азиз. Баҳодур қаб. Ишкай. Акбар се иян. Илтимос. Ма. Ё киян? Ё навсет 1400 сум, причан 1200 сум. Усмон А. Усмон А 1200 сум фридина мегирем, мепартоем. Ина, бародари азиз. Усмон А 1200 рубл партофта, и бародар риск карда. Кадом одаме ки риск мекунад, бидроя бозӣ кунад. Чанд дона билете мегирӣ? Мумкин аст. Я одам пул фрид, биби пулаш омад. Омад? Не. Ҳамуда дар дарунаш набе меоя. Бародари азиз, чор одам дигарро иждат мекунем. Эргашалӣ. И як бор чек партофта, як та партофтемаш, як бор буридаед. 88 23. 23 бо нависта ки Баҳодур ӯ. Баҳодур онҷо бурдаге? Баҳодур. Баҳодур ӯ. Ва иҷо як бор билет чӣ партофтем ку? Ӯ ду бор гирифта, ӯ зада ранги. Ку ду бор гирифта? Ӯ чекш ку? Баҳодур ӯ 751 падарка барои падарам рӯид кардагим. Метавонем билетатан рӯӣ ку, чектан рӯӣ ку, баъд чиз рӯӣ мекунем. Бахшиш, бародари азиз. Эргашалӣ. Якта пул партоф, мара амура. Эргашалӣ. Баҳодур ӯ як билет гирифтаги. Эргашалӣ, бародарҷон, худада пул партофтӣ, ина ма туда ҳозир нишон метавам. Ина, бародари азиз, нигоҳ ку, ки да пул партофтесте, мара гуфтесте ки бинавис. Дидӣ? Нигоҳ ку. Боз ман наздик меорам. Ини охирони карта 33 20 ку, картаи ман нестай. Ай ма 53 чун чандай? 53 78 чандай? Шуморо нигоҳ, акаҷоно, ки да билет чӣ партофтед? 33 20 кие, ман намедонам. Билети нотуғри, акаҷон, охирони картаро нигоҳ, ки да партофтагист? 33 20. Номи ки дам карта онҷо? Достали Феда. 2, 4, 6 одами дига. Кадом одаме ки билет мегирад, билет 400 рубла бидура иштирок кунам. Ака. Ина чӣ мекунем, чӣ ба? Я минут ака, пробка шида, я минут ака. Ҷоиш ки мошин айки неста. Бародари азиз, кадоме ки билет мегирад, билет 400 рубл бидуред иштирок кунед. Сеюм бозӣ буда? Это пул партов. Чӣ боша? 88 20 чекай. 53 74 22 05. Баҳодур вай чи? Но Баҳодур вай нигоҳ кун 22 05 50. Я чека ду бор партофтеста. Ина билет чароӣ кардагием кохи 82 823. Гап нестай, акаҷон, пастани ватсаптай фаҳмидем, гап нестай. Насиб иншолло буридӣ, менависем, рӯид мекунем. Бародарои азиз, кадом одаме ки ҳаминҷа иштирок дорад, билет 400 рублай. Сеюм бозимона 4 одам билет гирифтага, 6 одами дигар ажда дорем, 6 одами дигар бигира. Ай 10 одам, 4 одам соҳиби приз мешавад. Билет ҳаст бигирем 400 рубла. О бародари азиз, ҳастай бигирен, инамҷада ҳама гирифтестай, билет гирифтестай, бидурем бигирен. Кадом одаме ки пул партоф? Ҳамин безур кардага? Ҳа? Безур кардага? Наниж навистӣ? Призамон бародари азиз, кадом одаме ки иштирок мекунад, лайкҳоро ёд набуроред. Кадом одаме ки иштирок мекунад, ай билетҳои 1000 рубламон, ай 10 одам, 4 одам соҳиби билет мешавад. Чие призам? Наниж навистӣ? Ҳаминҷа да бародармон ростӣ наниж навистӣ гуфтестай ку? Ҳамин бародар навистеста ки Ҷумъахон, ҳамин шумо пул партофтагем, ба номи кӣ омадаге? Он пул ба номи кӣ омадаге? Як бор дигар такрор мекунед амро ака? Мобил иҷода ҳам пул омадаста, иҷа неста. Дои кадом гап нест, ака билет 400 рубла. Кадом одаме ки иштирок мекунад, ба дуроя иштирок кунад. 6 одами дигар ажда дорем, 6 одами дигар кадоме ки бозӣ кунад, ба дуроя бозӣ кунад. Призо чия 10 одам билет бигира. Бародари азиз, 5 та мошина як гала приза. Ба дурои наонҷода тамошо кунед. 5 та мошина як гала приз. Дар даруни чӣ набе, дар даруни карта набе, картада намеояд. Бибуро, даруни карта бибуро, срочно сообщение меохи. Дар даруни сообщение истода. Бозӣ ки мешавад? Ака, чӣ кор мекунӣ? Ака, чӣ кор мекунӣ? Ака, чека рӯӣ кардем. Ака, ина ҳози билети тира менависем, рӯӣ мекунем. Кароматулло. Кароматулло. Кароматулло ҷон, ина билета навистем, рӯӣ мекунем. Ҳози меандозем, рӯӣ мекунем. Беташвиш. Кадом одаме ки билет гирад, билет 400 рубл метавонад билет бигирад. Бозӣ кай мешавад? Бозӣ ҳози, бозӣ 400 рубламон ҳози мешавад, бародарои азиз. Сеюм бозимон ай, сеюм бозимон ай. Нол ҳашт панҷоҳ ҷумъа де. Наниш, ҳамҷа ҷумъа чӣ? Билбанк. Нол ҳашт панҷоҳ. Нол ҳашт панҷоҳ ки боша мега да ҳамин номеро чек партофтам. Оли як минут бес. Ҳамира ма як бор бинам. Наниш навиштае ку. Шумо хато рӯй кардесем. Кадомед ҳасте не бародаро? Хато рӯй кардесем. Наниш нол ҳашт панҷоҳ. Ҳо, рӯй кардӣ, дидам. Дидам, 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 бародари азиз, як минут сабр кун, иншоалло мебинем код. Ба номи ки омадагӣ, акаҷон, як бори дига менависӣ, бахшиш да, ба номи ки омадагӣ ай? Ба номи ки омадагӣ ай? Ба номи ки партофтагӣ? Кароматулло, ина номта навистем. Номта навистем ина. Панҷ одами дигар аждад мекунем, ё бозиро сар мекунем. Лайкҳоро фаромӯш намекунем, бародарои азиз. Ака богирем. Бозӣ мешавад. Ака богирем, аниқ ҳози бозӣ мешавад. Ҳо, бародарҷон, бозӣ мешавад. Бе ташвиш бидурем бигирем. Бозӣ мешавад. Ҳози бидурем бигирем 79 39 WhatsApp ман. WhatsApp ман Сбербанк ме бидуред, метавонед ҳози бигиред. Пул омад? Шамсулло. Ки? Шамсулло. Шамсулло? Шамсулло дарун нест ки Шамсулло билӣ номуш дигар Шамсулло. Шамсулло мек. Шамсулло мек. Шамсулло. Ман ҳозир бурд. Ака, ман ҳозир бурд кардам, билет мара партоен ба худо. Дар WhatsApp бинавис ном та. Дар WhatsApp номи билетта бинавис, ина рӯй мекунем, бародар, бе ташвиш. Шарора. Гап нест, акаҷон, номи читам бинавис рӯй ка, акаҷон, номи WhatsApp-и пассаинта бинавис рӯй ка. Одамои бурдкардагира ку кадом билетоша ҳозир нанавистем, ку дар ҷа нанавистем, куҷо намондагӣ? Кадом одаме ки мехоҳад иштирок кунад, билет 400 рублай, бародаро, метавонед иштирок кунед. Чандум одамай? Шашум одамай. Шамсулло. Шамсулло, бародарои азиз. Шамсулло. Шамсулло, лайк аюдат наброрӣ. Ина, бародари азиз, лайк аюд мо намеброрем, фақат ба пеш. Чор одами дигар, чор одами дигар. Рӯи кардам бин шарора. Гап нестай, бародар. Бист дута гирифтай, ай бародари азиз. Дар хиёлам дута гирифтай. 601 дар WhatsApp дута гирифтай. 601 дар WhatsApp муби навистӣ, ҳамо бародарҷон номери телефонтам бинавис. Мақсад билетота чӣ ном мекунӣ, ҳамонро бинавис, обязательно рӯй кун. Ду бор навистам ака. Салом, чанд билет дам? Салом, чанд билет, чанд приз? Бародаро, мо фақат бозӣ 400 рубла сар додистем. Кадом одаме ки билет мегирад, бидура дар ҳамон ҷода билет бигирад. Мақсад ки билет бигиред, билетҳои 1000 рубла кадоме ки мегирад, чекша равон кунад. Насиб иншолло менависем, рӯй мекунем бе ташвиш. Чека рӯй кардам, бин ба номи Шарорай. Чек ба номи кияй? Чек ба номи кияй? На, ҳозир кида нависесен шумо? Шарора омадай мека. Соз бу биайсар бу. Чек рӯй кардам, бин ба номи Шарорай. Номи чек. Номи чека нависешта боша. Билет мепартоен ё не? Билет мепартоен ё не? Наниш. Бема ами одам да як бор занг бизанам, ами одам 0850 ки боша. Бародарои азиз, кадоме ки иштирок мекунанд, лайкҳоро бизананд, иштирок кунанд, билет 400 рубла. Салому алейкум. Ва алейкум. Акаҷон, нафаҳмидам гапи шуморо. Ма ҳамун чек нафирдем, бу 400 сом рӯй кардам, то нанишда. Василтонда. Ҳамонро шумо нафаҳмидед, ё ман нафаҳмидам? Ба кадом карта перевод шида, акаҷон? Картат ба номи кияй? Картат ба номи кияй? Картат ба номи ки худум Акбар Садулоевич. Акбар Садулоевич. Акбар ҳамонҷо. Акаҷон, шумо билет буридагӣ. Акбар Садулоевич бурида. Темайса. Билета ҳозир рӯй мекунем, акаҷони ман, ту нафаҳмидести. Ман тура гуфтестам ки номи билетта бинавис рӯй, ки ту ма да навистеистай, навистеистай. Шумо билет буридагин, ака. Тамом, акаҷон, ин амиқа гап тамом. Ина ҳозир мегирем, рӯй мекунем. Тамом. Гап нест, акаҷон. Саломат бошӣ. Наниш. 900 920 402 08 50 08 50. Рӯй мекунем, наниш билетш бинавис рӯй ку. Сразу, сразу ки дер намонӣ. Ҳо. Я одам 800 рубл фуридай, номуш че? Кароматулло. Я одам ай. Кароматулло, бародари азиз, Кароматулло. Я одам нав 400 рубл партофтай, бародаро, камтар нафаҳмидай, билет буридай, билета барвақт буридай, ҳозир чӣ кардестай, метавонед билет бигиред ба 400 рубл соҳиби. Ина, бародарои азиз, ина. Дута, чорта, шашта, ҳафта. Чанд дона дига уҷа? Дута дига. Якумша Кароматулло нависед, дуюмша бинавис. Ҳамихе, бародарои азиз, кадом одаме ки чӣ рӯй мекунад, пул рӯй мекунад, ба кадом ному фамилия омадагия, илоирам нӯҳ билетам бигирам, мақсад ки ҳамун ному фамилияро менависам. Ба чӣ хотир ки мақсад ба ҳамун ному фамилия омадагия. Нӯҳта шид, дута, чорта, шашта, ҳафта, ҳашта, нӯҳта. Я одами дигар иштирок мекунад, бозиро сар метиҳем. О, анами ватсапа гап неста. Я одами дигар, я одами дигар иштирок мекунад, бозиро сар метиҳем. Бозиро сар мекунем. Я одами дигар иштирок мекунад, бозиро сар мекунем, бародарои азиз. Як одами дигар. Билет 400 рубла. Кадом одаме ки метавонад иштирок кунад? Назар. Назар 800 рубл нав партофти, ина номта навистем. Назар. Ина бародарҷон 800 рубл напартофтӣ, номта навистем. Худо ягон чизе бубурӣ ки хирсан шавӣ, беҳтарин мешавад. Ина бародари азиз Назар, ина ДМГ билетад. Чапанай, раванай. Дута, чорта, шашта, ҳашта, нӯҳта, як одами дига, як одами дига. Чӣ приз дорӣ, ака? Акаҷон, панҷта мошин дорум, 5 дона мошин дорум, якта Кемри, якта Астраҷи, дута Мерседес, якта БМВ спортивный. Усш як гала приз айнем пулай 100 долларай, 5000-ай, 30 100 долларай, 25 000-ай, кондиционер, стиральная машина, холодильник 10 таи. Як гала приз ай, бародари азизи ман. Як одами дига иштирок мекунам. Чӣ хеле? Як одами дига иштирок мекунам, бозира сар метем 400 рублара. На унҷа да картаи ман рафтеса 79 39. Билет ҳаст? О, Бахаҷон, билет ҳаст, ай бародари азиз. Агар ай 400 рубла бигирӣ, ҳозир иштирок ки як одами дига дар кора. Агар ай 1000 рубла бигирӣ, 79 39 да 1000 рубл мепартоӣ, чанд дона билете мегирӣ? 5 дона мегирӣ, 6 дона мегирӣ, мепартоӣ, бародари азиз. Чекша парто, билети тароӣ мекунем. Билети мана партоин, Баҳодур. Баҳодурҷон, ина ҳозир мепартоем, беташвиш. Ини якама билет чавози ма парто. Намниш 0850. 0850. Билетора срочно рӯй кардистам, бародари азиз. Ака, билета рӯй намекунӣ, билета рӯй намекунӣ. И ки боша? Ҷинҷуни. Ҳозир билетота, акаҷон. Иҷа бозӣ рафтесай, бозӣ рафтесай, бозӣ 400 рубла, на 800 рубл. Бародаре ки 800 рубл партофтӣ ку, инам инҷа да иштирок дорӣ. Агар буридӣ, ба менависем, рӯй мекунем. Билетома рӯй ки гуфтеси, чӣ гуфтеси? Билетота Назарҷон, инам инҷа да рафтак Назар. Ба номи Назар омад 400 рубл, чӣ хеле бозӣ. Бародарҷони азиз, 400 рубл инам инҷа да ҳозир мепартои, як одами дигар ажда дорем, уже сеюм бозӣ монад. Сеюм бозӣ монад. Ай 10 одам, 4 одам соҳиби билети 1000 рубла мешаванд. Салом, сози хуби, шукрона Аллоҳ, ака. Хитонсозӣ призо чӣ ҳастай, бигирем? Призо, бародари азиз, 400 рубла монда, соҳиби билет мешавад. 10 одам, 4 одам соҳиби билет мешавад. Панҷ мошин дорем, панҷ мошин дорем, як гала приз, лайкҳоро аюто набурем. Брат, я фаҳмон, чӣ хеле бозияй, фаҳмон, мо нав омадем. Гап нест, акаҷон, ина ҳозир мефаҳмону. Бародари азиз, билет 400 рублай, билет 400 рублай, 10 одам иштирок мекунад, ай 10 одам 4 одам соҳиби билет мешавад. Сеюм бозӣ монай. Кадом одаме ки 400 рубл мепартояд, дар WhatsApp монад. Обязательно чек шароӣ мекунад, номи билети шароӣ мекунад ба номерое ки постоянный связь WhatsApp да вайран рӯй мекунад. Ина, акаҷон, фаҳмодем то. Кадом одаме ки Файзилоро мепурсад, бародарои азизи ман, кадом одаме ки Файзилоро мепурсад, ин ҳамин ҷада ключ додагиён, ҳами Файзило дар ҳамин ҷада ина навистестай: «Салом алейкум, бародарое ки чӣ ҳол дорен?» Ҳамин одам Файзило, ҳамин одам. Кадом одаме ки дар корай, бидроя, авҳолпурсиш кунад. Бародари братишкаи акаи Идрисай. Як одами дигар 400 рубл мепартояд, бозира сар мекунем. Як одами дигар 400 рубл мепартояд, бозира сар мекунем. Бародарои азиз, як одами дигар 400 рубл мепартояд, бозира сар мекунем. Бозӣ сеюм бозӣ монай, сеюм бозӣ монай, бозӣ охирон монай. Пагане пагаи дига бозӣ мекунем. Ба чӣ хотир пагане пагаи дига бо бозиро сар метиҳем, ки ба хотире ки пага бозӣ Идрис ТВ 01 дар канали ки мезгара, дар канали ака Идрис мезгара, ҳамуҷа даем бозӣ карда наметавонем ба ҳамин хотир. Бародаро, билетҳоро роӣ мекунем. Акаҷон, билет кадом одаме ки нафаҳмидестай, билет 400 рублай, 400 рублай бародарҷон, ин ҳамиҷа дар иштирок доред. Кадом одаме ки нафаҳмидестай, дар WhatsApp нависестай ки билетҳоро роӣ мекунӣ. Буриди бароӣ мекунем бародаро, дар эфир фақат ждат кунед ки буридед. 400 рубл қати соҳиби билетҳои 1000 рубла мешавад, ки 5 мошини грандиоз мондагиай. Кадом одаме ки дар Ёвон ТЖ навистестай, бародаро, лайкҳоро мезанем, Идрис ТВ 01 медорем. Идрис ТВ 01 да ҳама бародаро ждат дорам. Ака да ком меро партоем. Бародари азиз, ин ҳамиҷа да ба чӣ партофтестам ку? Ба Ёвон ТЖ 7939 нависта партофтестам ку, билет 400 рубл бидро, иштироки дер намонӣ. Билет 400 рубл. Призо чӣ дорӣ? Призо як гала приз дорум, 5 мошин, як гала призай. Оли як рӯзи дига эфир мекунам бародаро, як мошини беҳтарин дорум, гарини беҳтаринай дар Ростовай, рости гап полам. Инами нағма нағомотш кардестан, ҳамин ҷада меброрум, нахи прямо эфир сарш метум, кадоме ки бубураш, ош шавад. Билетча арзон мекунам, меброрум, дар инамиҷа сарш метум, кадом одаме ки бубура. Ака ман буридам. Партоем билети Баҳодура. Баҳодура билетча навистӣ? Ҳамонҷа да че? Баҳодур ки мондагӣ? Ки мондагӣ? Усмон А. Баҳодур? Баҳодур А. Баҳодур дар WhatsApp як бор Баҳодур бинавис, Баҳодури тоқа бинавис, ман худам мефаҳмам ки ту кӣ. Баҳодури тоқа бинавис дар WhatsApp. Усмонам там парто билет обязательно сразу рекни. Бо билет дора Усмон. Ози ҳамаша роӣ мекунем бе ташвиш. Кадом Баҳодур 88 23 будай. Номерош? О. Чӣ ба ҳамин одам як чӣ рӯй кардагиай? Як чӣ? Як бор билет рӯй, як бор чек рӯй кардагиай, як чека ду бор рӯй кардагиай. Ҳамин одам Саатошон якай? Повтор кардаш. Просто повтор. Ягон чӣ нанавиштагӣ? Не, охи, инами нигоҳ ки як чека ду бор рӯй кардай. Як чека ду бор рӯй карда, ё ки ду бор партофтагӣ боша ҳамин одам. Не, охи, даже секундтош якай, секундтош. Ба ина партофтемш ку падарка барои падарам. Партофтем дакаҷон, падарка барои падарам партофтагӣ мад. Иҷа бародаро моро жда доранд, як дона одами дигар 400 рубл намепартояд, ки мо сар темамин бозида. Як одам. Як одами дигар 400 рубл мепартоям, местем бародаро, дигар напартоем, ки бозиро сар наметем. Ба чӣ хотир сар наметем, ки пагане пагаи дигар бо бози 400 рубла сар метем. Кадом одаме ки ай чӣ бубура, билетҳои 1000 рубла. Як одами дигар иштирок мекунам, бозиро сар метем 400 рубл. Дар канали Ёвон ТЖ кадоме ки иштирок дорӣ, Идрис ТВ 01 будро метавонӣ, Идрис ТВ 01 будро. Бисёр давочи кардестем. Агар дар ҳамин Ёвон ТЖ ҳам бошӣ, на картама партофтестам. Картама партофтестам, билет 1000, билет 400 рубла метавонӣ ки соҳиби билетҳои 1000 рубла шавӣ. Назар 800 рубл код кадем. Ака билет рӯи ду дона. Билет акаҷон навистем, назар ду дона инамиҷада навистем, партофтем. Агар билетҳо биброи ягонташ, соҳиби билети 1000 рубла мешавӣ. Омад. Дар Ёнтиҷӣ? Картам ба номи Достали Феай, бародарои азиз, картам ба номи Достали Феай. Кадоме ки пул мепартояд, 400 рубл бидурен иштирок кунед. Як одами дига дар кора, тамом. Як одами дига. Бародар, ин канала хариди худут. Ҳо, бародари азиз, канала гирифтагием. Конкурсҳоро худмон мезгаронем. Акай Идрис бародармонай ҳамин канала дар дасти мо давират карда додаги. Ака омад, раҳмати калон. Ака омад, раҳмати калон. Бозӣ 1000 рубла кай мешавад? Бозӣ 1000 рубла иншолло ба наздикай, фақат ждат кун. Бозитона нафаҳмидум, гап нест. Обод бошӣ бародари азиз, ту пула партофтӣ, дар хиёлам бозиро нафаҳмидӣ. Иншолло ҳамаш хуб мешавад, яке номуд мебурад иншолло. Сабр ки, иншолло як одами дига, як одами дига иштирок мекунад. Билетҳои 1000 рубла да, бозӣ 1000 рубла да. Бародарои азиз, як гапи дига мегум да, бисёриҳо дози намефаҳмем бозиро. Мақсад ба чӣ хотир намефаҳмем, ки ин бозиро мо нав сар додагием. Ҳозир ба мефаҳмед, дигар бозиро сар метем, ку уже пула мезгаронед, мақсад дигар ждат намекунед. Ҳеҷ гап надора, кадоме ки намефаҳма, ҳеҷ гап надора, бародари азиз, беташвиш. Мефаҳмонем, яъне 5-6 рӯз мефаҳмонем, бахтон усша мефаҳмем. Ёвонтиҷӣ қати чӣ ма рафтестай? Картаи ма 7939 Сбербанк рафтестай, билет 400 рубла, 10 одам, 4 одам бурд мекуна. Сеюм бозиай. Сеюм бозиро мезгаронем, ҷамбастш мекунем, пагане пагаи дига бо иштирок мекунем, бародари азизи. Пагане пагаи дига бо иштирок мекунем. Билетҳо мондагиай, билетҳои 1000 рубла, кадом одаме ки мегирад, ба наздикӣ бозӣ шай. Обязательно ба наздикӣ бозӣ шай. Пага абетиё да иншолло да эфирм бо медурем, чақчақ мекунем. Билет 400 рубла, як дона билети дига нарасидеста, ки бозиро сар кунем. Дар Ёвонтиҷӣ чӣ гап боша? Ассалому алайкум, брат, лайка гап нестай, бародарои азиз. Кадоме ки дар Ёвонтиҷӣ Идрис ТВ 01 будро, дар Идрис ТВ 01 бисёр хай чӣ кардестем, саволҳоро ҷавоб додестем. Идрис ТВ 01, кадом одаме ки дар Идрис ТВ 01 ан ҳастӣ, Ёвонтиҷиро подписаться кунем, бародарои азиз. Сайти ма. Ассалому алайкум. Алайкум салом. Омад. Бародарои азиз, дигар пул напартоен. Дигар пул напартоен, илтимос. Бозиро ҷамъбаст мекунем. Уже 10 одам шид. Номаш чия? Усмон А. Кия? Усмон А. Ҳеҷ гап надора. Усмон А пул партов 400 рубл. Бародарои азиз, дигар пул напартоем, бозиро сар мекунем. Ба ҳамин хотир, бародарои азиз, ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ин қадар дастгирӣ мекунед, билет харидестен. Айноми ма, ин минои айноми ма, Ёвон Тиҷӣ номи асосим Наим, акаи Идриса салом расонед. Бозиро иншолло ҳозир мезгаронем, бозиро ҷамъбаст мекунем. Кадом одамое ки гап дора, 5 минут суҳбат мекунем, мебуроем, пага абетӣ эфир даем. Иншолло пагаи дига бо ҳами хеле бозӣ сар метем, бидуре иштирок кунем. Биё, навистиша. Усмон А. Бародари азиз, агар чапана нишон диста бошед, не ростанаш. Бозиро ҷамъбаст мекунем, билетҳои ҳамаш обязательно рӯи кардӣ? Ҳамин фақат Усмон монда. Усмон монда? Ягон одам дигар пул напартоя, бародари азиз, бозиро ҷамъбаст мекунем. Дура навраз бия. На, тамом то мекунем. Назар С. Назар С дар WhatsApp номи билетита обязательно рои кун. Бародаро, я алдраш мекунем, бача. Бо беҳтарин мешавад, я алдраш кунем. Бачаи ки номиш қадарай? Акмалҷон мебоша? Акмалҷон ме. Ду одами дигар номиш мебурай, бародари азиз. Ба чӣ хотир бародаро даст ма дар тагиш мемонем ки нағалта. Я бодиронша нишон битун бибинам. Усмон А. Усмон А. Чанд та зад? Анаки Усмон А ки боши бародар. Я билети дигар мегирем бародари азиз. Я 5 минут суҳбат мекунем, ба иншоалло бо ҳам ҷодаем. Ина бародари азиз, насиби кадомета бошад. Чӣ бошад? Қадарномаи чӣ бошад? Кароматулло. Ина бародари азиз, бози дарангиҳо ёра мебинем бародаро, кадоме ки бошад дарангиҳошам мебинем. Ина Усмон А. Сухтаге. Назар С. Бародаро, ё сухтаге Усмон А, Назар С 4 дона гирифтагием, ё сухтагиам. Ба чӣ хотир мо нишон додаистем ки бибинед ки дар ҳамин дарун обязательно ҳаст. Ба ҳамин хотир нишон додаистем. Шамсулло ме. Ё сухтага просто нишон додаистем ки бибинед. Чӣ бошай? Усмон А. Ҳамин Усмон А чанд билет гирифт? Чорта? Чорта гирифт, чанд та зад? Як таи бозӣ, як таи бозӣ пештара, ду билети дигаш монда, ина мебуронем, бародаро. Чӣ боша номи? Кароматулло. Ина, бародари азиз, ма диге. Усмон А. На. Бародарое ки буриден, ин овози ҳамаша билетотона роӣ мекунем беташвиш. Камтара густор ма пеш монум, қатитони аз суҳбат кунам, бо беҳтарин мешавад. Ма билетҳои ёра полный бигир, рӯй кун. Салом, сози, хуби, брат Усмон? Шукр, ака. Ма кадомида билет дар кура, бинависе, рӯй кунем. Салом алейкум, бародари азиз, ай ҳарди канал гап зано. Салом алейкум, брат, лайка буқа. Бародаро, кадом одаме ки дар Ёвон Тиҷи, Ёвон Тиҷира мекишим, ози Идрис ТВ 01 будро. Ба чӣ хотир мекишам, ки ай ду сайт гап назанам, камтар суҳбат кунем. Ҳазору амал барои дастгиритон, бародари азиз, гап нест.